Ассалому алейкум акаҷон, хуш омаден. Ака ами эфир бисёр вақт эфир мекунам, хахтон дар омада мебинем бисёр вақт амуро ака бисёр апо акое ки гражданини Россиян ва паспорти сирх доранд, ҳамо савол метаванд ки илтимос агар ҳамун номи фирмаро бугӯ ё ки мақсад бародарое ки рафтанд, чӣ хел рафтанд, чӣ саволо доданд, чанд қадар расход шид, имкониятш боша ҳамира як эфир мекарден ё ки мақсад як видео мекарден мефаҳмонден. Ҳамин рӯз ҳамин сабаб шуда ки мо омадем инамҷа кашидем, ҳамин саволо ма мехостам битам ва бародару апое ки бисёр вақт савол метан ҷавоби худшона дар ҳамин видео биёван бигиранд. Ака мехостам аввал ҳамин сар кунем ки ака шумо дар кадом шаҳр буден ва кадом шаҳр рафтен, ин сайта ай куҷо ёфтен, ба ёрдами ки ҳамин сайта ёфтен, я маълумот медодем бисёр хуб мешид. Ассалому алейкум, я бори дигар бародаро, ман ай шаҳри Санкт-Петербург ба ёрдами аввал охираш Аллоҳ демаш Комил теҷе ки ҳавай гуфт ки ҳамин сайда бародар гуфт гражданини Россия бошӣ, толка паспорти сирх дошта бошӣ, гуфт мегиранд РВП ВНЖ ин гражданство ҳисоб намеша бародаро, фақат паспорти сирх, паспорт айку анам паспорти сирх паспорт доштагӣ бошӣ. Ман худам ай Санкт-Петербург билет гирифтам, ай миса 2199 рубл хестам рафтам. Ман фикр кардам ки туда обратно гирам, бомада уҷа чанд қачи местам чи хели, туда обратно нагирифтам, туда обратно мегирифтам арзонтар мешуд. 2199 рубл гирифтам, рафтам Ижевский, бад 22 февраль 22 соати 10 собеседование гузаштем, ҳамаша гузаштем. Вақти собеседование чӣ дар кор меша? Паспорти внутренний Россия дар кор меша, заграни Россия дар кор меша, 5 сола боша, 10 сола боша, ҳамин 1 сол срок дошта боша меша. Ва фарқ надорад ки мисол 1 сол нови абраса кӯҳнае карочи, ҳамин 1 сол срок дошта боша мешава. Ва коғази намо несудимисти мисол ман ҳамин чизи хима мегӯям ки ман худам через госуслуг пур кардам, ҳамин шаҳри Санкт-Петербург рафтам, дар 2 ҳафта гирифтам ҳавая, ҳамун коғаз дар кор меша. Баъд чӣ бо баъд ака ҳамун рекортиум буд, ҳамун сайта гуфта рекортиум бародаро яке шаб агар ман силкаша дар поён ҳамин видео мемонам, маънаи рекортиум маънаиш ҳамин ки принимаем на работу, мо мақсад ба кор шуморо қабул мекунем, ба кор қабул мекунем, ҳамин маъне дора. Бисёр бародаро ака ҳамин савола медодан дар эфирам мега ки ЭВП дорум, ВНЖ дорум, хай бисёрша фаҳмонам ки мақсад намешава ҳамин чиз. Хай хутон набо гуфтен агар ки мисол шахсоне ки дар тамоми ҷо бошанд, мақсад дар ҳар куҷое ки Россия набошанд, фақат ҳам госуслуг да метаванд пур мекунанд чизошонро, тамом мераванд. Через госуслуг да, ҳамун госуслуг да поезда менависи справка от отсутствия судимости. Несудимости то, что отсутствие типа надори справка поезда менависи. Справкара чӣ мекуне? Подават мекуне да МВД Россия, МВД Россия 2 ҳафта мебина, мерен ҳамун наздики ҷотон, мисол наздики ҷотон ай ФСБ ҳамун наздики райони ҳамун кадом районе зиндагӣ мекуне, мере оригиналша мегирад. Ин справка спуридан бе пул бе ягон хисуми зиёдӣ ай. Баъд нигоҳ ки бародар, мо рафтем гузаштем ҳамаша, ҳамин урусира хай камтарак дони, ҳамин 1-2 фаҳми камтарак урусира дони. Мери ягон хиққи нестай. Ҳамин чӣ хеле ки агречар да мисол коғазора ручной пур мекунӣ ку, мисол мега ки касал шудагӣ не, ҳамон коғазора мисол шумо да печат мекунам, галочкора дастон қатӣ мемоне. 2 заявления дар кора, ҳам 2 заявления, заявление да мисол ҷои истиқомата паспорти внутренний печати мисол даг ҷо чӣ дори. Авай пур мекунӣ, дуюмаш да заявлениеш да загранта пур мекунӣ. Загранта пур мекунӣ. Ва ё як сутка чӣ мекунанд, мисол вақте ки ҳамаша пур карди додишона, як сутка мегӯянд ки чӣ куне, думат куне. Одаме ки шахсе ки ҳуҷҷатоша падават мекунад дар ҳамунҷа, мисол мегӯянд ки шу фикр ки оё точно рафтани мисол шумо да мегӯянд ки ҳамин фирмада мисол ҷо ҳаста, мисол номи фирмара гав мезананд ки мисол ҳаста намёзи 2-3 фирма ҷо, чанқа ойлик мегирӣ, чанд соат кор мекунӣ, ҳамун фирмада чӣ платне ҳамара нишон метиҳанд, коғаза дастида метиҳад, мегӯянд ав як сутка хонада фикр кун. Хонад мебе як сутка фикр мекунӣ, як сутка мегзара, ва ё занг мезананда контроли звонок. Занг мезананда ки фикр карди розӣ чӣ хеле ҳамун фирмада мери, меги ки ҳо. Вақте ки ҳо гуфтӣ, як рӯз пас ё 2 рӯз пас, ай ман 2 рӯз пас костномеро мебиёта, через костномер за анкетара пур мекунӣ, время мегирӣ, мери ҳама документота визада падават мекунӣ.
ма худам насиб боша ҳафтуми чида ҳафтуми марда насиб боша мерам визада подават мекунам. Ма 22 феврал гузаштам собеседованиеро, 23 праздник будан занг назадан, 24 занг задан гуфтан ки ҳами мисол розии чихе ҳами фирмада, ма гуфтам ман розиам ҳамхе. Баъд чӣ кардан, кос омад, 2 рӯз паси кос номер омад, ман сипоридам обши 27 ё 28 да сипоридам, $345 сипоридам, 34568 рубл ман сипоридагим бародар. Леки курс ҳамаш пасти баланд шудестай, ами мисол интернет табине барои мели чи мисол нанависе нагӯе ки бародар курси рӯз чанда, ами Google да просто набирад кине ки курс доллар на сегодня, мисол ҳамата нишон мете брат. Тамом. Баъд ака значит агар одамои ки ҳозир рафтана хатаби дурӯза масалан давҷа биданашона бигиранд, чунки якум рӯз мера проверка мекунад, мисол ҳуҷҷаторо метанашон ки фикр кине гуфта. Не ихе нестай. Нигоҳ ки ҳамуҷада то што 2 соат дар кори. Ами 2 соат давҷа дар кори, ама 2 соата то што ты собеседованиеро мегзари, ама 2 соата тра мега ки ты мисол ина фирма мери, коғазоро мегири, хонаат мери. Хонаат фарқ надора Москвада, Екатеринбургда, Чикаловскида, Челябинскида мезани мери 1 сутка думад мекини ё ба телефон занг мезананд. Ты дига уҷа намера, дига да уҷа дар кор нести. Дар кор нести. Значит ҳамун бародарое ки чихаре ки ба дигар сайнам агречер ё ки full for jobs ё ки UK work монда мисол уна размишление меяку мега ки мо бисёр бародарое будан мисол дигар фирмо гузаштанд, ҷош даст мисол размишление шон омад ки оё шумо мерен намерен амира подтвердит кунен. Мада мисол шахсан худам да 2 ҳафта пас омад. И хубиш дар ҳами буда ки ҷош да мисол ҳами хероид мекунанд ки мақсад бада 1 сутка роид мекунанд ки то точно мера ё намера, ки размишленияш меша мақсад. Ва роид намекунанд, занг мезананд та. Занг мезананд, дар WhatsApp, Skype, дар чи? Прямо дар телефонот занг мезананд. Номери телефоне ки намурда. Мисол занг мезананд телефонода, прямо занг мезананд, мегӯянд ки ма фалони фалони, аму фирма, ном фамилияша гав мезанам, мо фирма, контрольный звонок, по поводу ты мисол фалони, ну фамилията мега ки ты мисол Алиев Рустам, мега ки хо, мега ки ма фирма, 1 сутка гузар, ты фикр карди, ты розӣ ҳами фирмада мери, ё ждат мекунӣ ягон фирмаи дигара, ягон моҳи дига, мисол чӣ хулосада бромадӣ, ё мақсадат чӣ хулосада бромадӣ. Баъд мега ки ман розиам, вақте ки розӣ мешӣ 2 рӯз пас, 1 рӯз ё 2 рӯз пас косномер мебута. Косномера пур мекунӣ, вақте ҳамаро пур кардӣ, амо анкетаро пур мекунӣ ва ё дар роӣ мекунӣ, пеша платит кардан ва ё дар роӣ мекунӣ, дар сайти ҳаваи ё дар пошти ҳаваи роӣ мекунӣ ки дар во роӣ мекунӣ. Не, амо анкетаро пур карди ку, вақте анкета косномата сразу 2 силка ҳуй меша. Амо 2 силка да медрои анкетаро полни пур мекунӣ. Анкетае ки комплект документ да подача виза, фаҳмидӣ? Подача виза. Та авай да ҳамун Ижевский, ҳамун ҷои рафти собеседование, ҳамун ҷо роӣ мекунӣ ва ё тра мисол мегӯянд ки ҳо всё правильно, можеш оплачивать. Ман чӣ хел платит кардам? Ман картаи Сбербанк задам, аймуҷа 34600 чанд рубл синимат кардам. Ман ягон ҷо нарафтам через банк насипордам, ҳамун картата мезанӣ, плюс синимат мекунанд, автоматически синимат мекунанд, $345 синимат кардам. Вақте ки ман сипордам 27 буд ё 28 числа буд, ба ёдам неста $345. Вақте ки чӣ мекунӣ, пулам месипорӣ, вақте ки пула споридӣ, сразу поини ҳамун силкада мебро ки типа вибрат кунӣ времяро, мисол подача мисол на визу, мисол вибрати подачу мисол на виза. Уҷа ҳаста мисол Санкт-Петербург, Москва, Екатеринбург, вроде Оренбург, 4 шаҳрда мисол визовой центр колонии Англия. Мисол метавонӣ ки дар 4 шаҳр подават кунӣ. Вақте ки ҳаста мисол бесплатный мисол число ҳаста ки нама мисол 28 чӣ кардам? 28 март, мисол 28 феврал. 28 феврал вақте ҳамаша споридам, буд мисол якин дуюм сеюмода буд плаки 2500 буд 3000, мисол ман метавонистам ки плакиро подават кунам аму документома да виза. Не ки ман дидам ки ҳафтумда бепул,
ман мисол чӣ қадар ки вақтам буд ҳафтум да рафтам мисол ба чи аммо компютер қати записат кардам ҳафтуми числада насиб боша мерам документума визада подават мекунам. бародарое ки мисол ин авози дигар бародарое ки аз сайти агричар боша ки фул фруҷо дар ҳар кадомаш ки набоша космомер гирифтаган мисол қин боша ё ки осон боша ё бародаре ҳастанд ки фреб накунанд мисол пир када бутонанд аки бародаро ҳами чӣ хеле ки мисол ҳами камтарак урусиро дони ҳам телефонот соз боша ҳам переводчик дора переводчик қати медиро ягон хе кори чӣ неста мегири пур мекунӣ ягон чӣ неста просто англисиро камтарак мисол дони сразу да перевод мекунӣ обязательно компютер дар кора мисол компютер ба қувват буданаш мисол то что ягон ка занг намезанад чӣ намекунад ба ҳазур пур мекунӣ пур кардан я ним соат мисол вақта мегира фаҳмо уҷа значит фақат ам англиси камтар хуб бошад просто амро мегири перевод мекунӣ мемони уҷа время медода бошад не уҷа бе время мақсад худат оромона ба ҳазур пур мекунӣ бо даже ҳаста ки мисол ягон корот биромад аммо сахранид мекунӣ бо аммо шагда бо вернуд мекунӣ бо аммо шагда бо дай шиша чӣ мекунӣ фаҳмо бародарое ки мисол то у вақта биёям бародаро то вақта биёям бо то вақтша видео мекунем насиб боша видео мекунем ки чӣ хел пир карданша бо и видеоша мекунем иншоалло лозимаро подача кунам чӣ кунам бо мебиём хел видео мекунем шид насиб иншоалло хай бародарое ки мақсад граждани россияин яке шаб агар акар тиктокша мемонам будурен ака ман намедонам чанда подписчик дорен ягонта яса чанда дорум ба фикр бародаре ки агар ҳушава хай баъд прямой мебурем насиб боша хай намегум бародаре ки мақсад мехоҳем инам акада подписатсия кунем ман инстаграм тиктокша дар сиркаша дар поин мемонам боден дар тиктокш мақсад ё ки номи тиктокша мемонам дурен мақсад дар аму тиктокш подписатсия кунем то ҳар чи зудтар эфири ҳуй шава ба бародаро апое ки оилавӣ рафтанин ё ки мақсад тоқа рафтанин хо мард бошен хо зан бошен медурем мисол саволошона метен чунки ҳар як саволи шумо метен ман мақсад через эфир ман рафтагӣ нестам саволое ки шумо метен мумкин ман ягон тиша надонам и ака мисол худаш рафт ай опити худаш гузаштагӣ чӣ хел гузашт чанд сум расход шуд ҳамаша мақсад ҳисоб кард мегатон ки чанд сум ай каҷош кадомаш кори хуба кадомаш кори мақсад нара чунки ҳозир ака хатимо шудем ҷое ки мисол боҷа ҷои курортни бидай ҷои хуб дошта мақсад бо столовие ки арзонтар дошта ай сабабе ки мо екатеринбург рафтем рости гап мо тарафи шаҳраш нарафтем мо қариби аэропорт рафтем ҷое ки буд ҳам қимат буд ҳам чӣ мегӯянд чизое ки качестваш хубтар ва таъмаш хубтар наёфтем рости гап ягон кафе ягон ҷое ки бишинем и ака мега ки хитон хубтар гап зан якам бародаро нигоҳ ки ҳами вақте ки аэропорти ижевск мебурӯе такси ай фаҳмидӣ такси 43 сета 43 занг мезане то ҳамун ҷои собеседование адреса роӣ мекунанд тона ижевск ама мегӯ фақат касе ижевск мера то ҳамунҷора 250-300 рубл да мегира мебаратона вақти собеседованиетона мегзаре мисол билетон туда обратно боша агар билетон агар туда обратно боша шумо да ҳамунҷа 2 соат дар коре 2 соат зиёд дар кор несте метавоне ки сразу туда обратно билет гире ки билет ай обратно мисол вақте ки ман айс рафтам 2199 рубл да аусу 7500 гирифтам ман туда обратно нагирифтам ки ман гуфтам да уҷа чанд қа дар корум чихе дар корум ман ай опити худо мегӯм ки да уҷа 2 соат зиёд дар кор несте барои ҳама билети туда обратно гире агар ягонтатон форатон мисол чихе шароитон боша аму ҷои собеседование мегзарем ай раҳ так як магазин юл марсай чи аму раҳ так я торговый центр торговый центр якм подвалаш да якм этаж не минус якда ҳастай чи бародаро типа мини отдых мини курорт да короче майда ки як курорт ҳастай баня ҳастай мисол 160 рубл соат шай 160 рубл соат шай 160 рубл да мисол ты медрои сухой бар русский парилка мисол турецкий любоиш ҳама чи да 160 рубл входит мекунад бо чой имбир чой ҳастай мисол алхот мақсад не алхот ҳастай дар 160 рубл ҳамин чи ҳастай ва нашуд опити худам чизе айсарам гузашт бародаро мен шумо да гап мезанам ки шумо я ҷаҳондида шавед ҳичи гап надорам мисол я мери я ҷора мебинӣ нигоҳ ка ҳамн магазин торговый центр да бо магазинои либосаи арзон ҳастай ҳама чи арзон ҳастай мисол чи ҳаста нархи научи москваи питера хеле арзонай бо чӣ гуфтанӣ будам да дуюм этажаш ҳастай як кафе
я инам борщ курини суп инам хелақотои мисол курини мусулмоно мо мехӯрем 50 рублай порсаш фаҳмиди бародар хлеб 2 рублай мисол касе эконом мекуна чӣ мекуна мисол авқотои ба мазза ман унҷа 2 рӯза истодум ҷои соз беҳтарин бо амҷа 43 такси занг мезанӣ бо 300 рубла 250 рубла то аэропорт ҳаме дурата брат ҳами қаразход мекунӣ ман обши рафтум ҳами питер рафтум омадам ба хӯрдану ба ҳама 15000 расход кардам дар чанд рӯз ака ман 21 рафтам 23 омадам дар 2 рӯз дар 2 рӯз дар 2 рӯз значит шумо ака дар 15000 рублда такси заказ кардем такси заказ кардем туда обратно билет парилка марилка бо ҷо одиқ подиқ дуромадем плюс booking.com я сайтай ҳами сайт ҳаму сайда ман дуромадам гостиница чӣ кардам заказ кардам бо гостиница снимат кардем гостиница снимат кардам гостиница 2 рӯза ман гостиница снимат накардам чиз однокомнатна квартира снимат кардам однокомнатна квартира ҳаму улица Татьяна меган пеши ҳаму ҷои собеседование мегзарем пеши авайда улица Татьяна 3 минут пешком меброи ҳами доми ман заказ кардам дом ҳаму ҷои собеседование мегзарем мебинӣ баъд ҳавай заказ кардем бародар ҳаму сайқати дуро заказ кине ҳаму сайт фиреб нестай ягон чи нестай ай картатон сума мегира вақте ки ҳаму сума гирифт прямои уже хазайни ҳаму квартира мисол ман квартира зиммат кардам сразу да чи личкаи шумо менависад да ҳаму через сайт менависад она ки мисол кадом соат мебиём ман нависондам ки ман мисол 21 соати 4 бегада мешавам вай гуфт ки хорошо 21 4 бегада унҷо шидам вай ман да нависон ки ман мисол ключи оставлю ключира гуфт дар почта ҳаму ящик почта як почта пеши мақсад падез алан почта ключира мемонам гуфт ман сайта якм бор пурачӣ кардам дуромадам даст ма чӣ мекунам ключи ҳаста ключира гирифтам биромадам 2 рӯз одиқ кардам ягон бор ман да нанависам ки ту чӣ хеле зиндагӣ мекунӣ ҳама сайто ягон гап хабар неста ягон ҷо занг намезани ягон хе о бачае ки мисол интим пинтим ягон хе предлагат накунӣ мисол ҷо занакоан да мисол хазайно ягон хе хитона камтарак чӣ кунед да бародар порядка кунед одоб кунед здравствуйте мисол гу ки ҳамихе вақте ки мерӣ клити хонара да ҳаму яшике ва вақте мисол менависона ки ман мисол фалон саат билет дорам ё ягон соат пештар ягон соат дертар ман он соат мерам вай мега ки типа клита як ҷо гирифтӣ бар дар онҷа мон клита мемонӣ брат таксира заказ мекунӣ мехезӣ мебиёӣ обши ҳами қагапода ман 15000 расход кардам брат 2 рӯзда 1900 чанд рубл ман да фақат ачи додам да ба бисёр чанд қадр додем 1943 рубл дар 2 сутка ман платит кардам 3000 да як хонага квартира як апо акое ки оилави меран воёда бо хубан ё мисол 4-5 кас меран метавонад як комната ҳам як квартира снимат кунад 4-5 кас мисол 400 рубли шомилата ман худам тоқа зиндагӣ кардам мисол 2 рӯз 3000 қариб расход кардам ами обши 15000 расход кардам туда обратно ба такси ба хӯрдан ба ҳама чӣ ай Санкт Петербург ай Санкт Петербург дори ки ай дигар шаҳрҳо меран он примерно қарасход мекунад зависи дар билетшон ки ай кадом шаҳр билет туда обратно гиран зура брат билета туда обратно гиран арзона ман мисол туда обратно нагирифтам гуфтам ки яки ман унҷа чанд қадар корам оказывается ман дар унҷа 2 соат зиёд дар кор нестам фаҳмидӣ агар билетон боша ки мисол ай мисли бо бегаҳ да ауса обратно лучи билети туда обратно гирем унҷа 2 соат зиёд дар кор несте бародаро одаме ки эконом карда мерам хай бародаро ки ҳастен ӯ акай комил теҷике мега якам мега ям эфиро чизоро тамошо кардам акай комил теҷике буд ман акай инстаграмш да поем меонам бародаро дуруен мақсад бо саволотон даво акатен и акарам тиктокш меонам тиктокш агар кушода шава подписатшаш кунен ва саволотона илтимос кутои пурмазмун тенша иншоалло ҷавоб метаҳад бисёри бародаро гуфтеса буданд ки ҳозир раҳо маҳкама чӣ хел виза метаҳанд чӣ гап мешава бисёри бародаро мисол мо қати ака пеша ҳам видеоро кардан гап зан гуфтам ки бисёри бародаро пурсиданд ки ира рӯ маҳкама мақсад бо тем боли бо граждании Россия чӣ хел мерава ҳамин рӯз дина буд ё параи рӯз буд акай комил ҳамин бародаре ки ҳамин советора додеса мисол бародаро рафта омадеса буданд ина ака рафт омад бо ина иншоалло и ака совет додеса шумо дигарот мерем бо иншоалло кадоме ки дар ҳар кадом шаҳре ки набошен мара имкониятам шава даже мерам ҳамон шаҳротон видеора сёмка мекунем шумо аю шаҳрро чӣ хел рафтем ман бодо мақсад ай Москва ай Питер ай Екатеринбург ай ҳар кадом шаҳре ки набоша ака мисол гирифт ба туркиш ай рафтан мисол пересадка хати пайдан мисол туркиш ай хати Турсия ба ай Турсия бо мақсад Лондон
ва ҳозир ака мисолан бисёр бародаро савол додисанд ки чӣ хел бародаро рафтесанд ки мақсад байни ду давлат хеле гапу хабарай мисол ва ё чӣ хел виза гирифтесанд ва ё чӣ хел через кадом авиакомпания рафтесанд чӣ хел мисол нигоҳ куда бародаро ягон хе мисол ҳам гапҳо ҳамаш дурӯғай бовар накунед бародаро ин бародари мо чӣ хеле ки мана совет дод ман рафтам мисол то ина вақт омадам то курсномеро то чиза ам бародари мо дина рафт дина паред буд чорум короче чорум не сеюм ай питер турсия рафт сеюм ай питер турсия рафт ай турсия саҳари чорум уже лондон рафт бародаро раҳо ҳама ҳуяй барои ин раҳо ягон хел фикр накуне ҳами нигоҳ куда прямои Россия Европа қати маҳкамай не ки метавоне ки ай Узбекистон ай Тоҷикистон ай Туркия ай Қатар ай дигар шаҳрҳо шаҳрванди Россия бошӣ ҳама мерава ина бародари мо рафт силкаша ина дар поини ҳамин видео мемонем ҳама раҳо ҳуя ягон проблема нест ягон фикри безеб накунед ба бародарое ки мисол гуфтесен ма на посредникам на мақсад ягон фирма да кор мекунам просто ҳамаш аз барои барои шумои бародаро ки тамо апо акое ки мисол камтарак мисол чихе бу забони русистон хуба ҷавобинтон камтар болотарак нисбат ба дигаро шумо кӯшиш кунед ҳар чиз зудтарак через интернет бикунед ва силкошама дар та меонум аякара тиктокша меонум аю акай мақсад комила инстаграмша меонум тиктокша мемонум ва бо мисол силкаи ҳамин фирмае ки рафтеси ҳамҷа мемонум илтимос камтар ба одобона гап занед қатишон мақсад тарзи рафтору гап задан қати як гапа 10 бор напурсешон гу ами вақте ки гап мешатона ами савола ҷамъ куни аввал чанд саволе дора як бор пурси ҳар як мели чида ва ёро напурси занг назане фақат паспорт доро инами ҳозир аста фақат паспорти сирх ВНЖ РВП и паспорт ҳисоб намехӯра бародаро барои ҳавай занг назане фақат паспорт доро ягон саволи конкрет набоша ман да ина ориф да мисол ина акай комил да нависем мо ҳамин чизе ҳаста мо ягон посредник нестем ягон фирма нестем ягон чи нестем ҳамин даст мо чизе омадагиай мо шуморо ёрдам мекунем бародаро ҳам дигар фаҳмӣ мекунем иншоалло ҳамин Россия мерем я шаҳре ҳам ҷаҳондида мешем ҳам бисёртар кор мекунем хулоси гап рости гап ака мақсади гапа бугум баъзе ман мехед чанд чиз видео кайсам баъзе мардуми мусалмони хумон чизе ки бепай ба қадрш намерасанд рости гап ба хотире ки ман пеша ака агар дида бошен мисол ман чандин видео кардам партофтам лекин баъзе бародар мақсад ами намедонам даруншон сиёҳ бошад ки намехоҳанд мардуми тоҷика хестанша мисол гапҳои бемаънӣ задан бо мисол видеои маро перевод карда дигар ҷо додам ҳамин сабаб ман чандин видео ки барои бародаро важни бад буд ман удалит кардам ҳозир анака бисёр бародаро через дигар фирмо гузаштаистанд вақт гирифта натонистаистанд ман видеое ки бояд барои вақтгирӣ карда будамро удалитиш кардам ба ҳамин хотир илтимос мекунам бародаро апои ки ҳастен агар қобилияти хубӣ кардан надоред ё ки мақсад қобилияти фаҳмондан надоред илтимос гапҳои безеб нанависен ва ҳамин суханое ки мо мезанем ва корое ки мо мекунем агар ягон бародар апада маъқул набоша лучи мақсад удалит кунем бирин ва агар ягон хатогӣ боша агар ба ҷону дил хо апаин хо акаин просто банаиз додарҷон апаҷон акаҷон намҷаш хатои мақсад шумо ҷа эслоҳ кунед иншоалло ман комментариро ба қадри имкон шида хондан мегирам хатогиёма мақсад ислоҳ кардан мегирам якмаш ки ман ягон мақсад донишгоҳи мақсад забонҳоро буд кардагӣ нестем ки бо тарзи адабии тоҷикӣ гап занам чунки худам медонам бисёри гапҳо мисол хатое ба забони тоҷикӣ гап мезанам хеле лаҳҷаи кӯчагӣ мегем бом ба ҳамин лаҳҷа гап мезанем ку чунки бародар апое ки мисол омӯхта шудаган ҳамин гапҳои моро бифаҳманд худованд ҳаматона нигаҳбон акаҷон ягон мақсадтон боша ягон гаптон боша ина як бор дигар бигӯед чӣ гуфтам ин бародаро ҳамдигар фаҳмӣ кунем мисол ҳама каса дасти ҳамдигария бигирем равем ҳамин Россия мисол як ҷое равем ки ҳамунҷа мисол состар кор кунем ба қадр бошем чӣ шавем мисол чизе шумо интернет тамошо мекунед вақте ки офисо мерем мисол вақте ки мо агентҳо да мерем чӣ карданда нагӯед ки дар интернет и хеле гуфт ира мо барои шумо мегем бародаро ки шумо камтарак мисол 10-15% уже шумо тайёр боше не ки ҳамин мисол ин ҳамин видеои мо мекунем мо да ягон хел фоида неста фақат ҳамин шумо ягон тад раҳмат биге раҳмат мо да ягон чи дар кунед чизе тамошо мекунед ҳамин интернет монд пеши ваё вақте ки медроед наге ки мо дар интернет гуфтанд ки и хеле и гапҳоро наге брат мо и гапҳоро мегем барои шумо мегем и гапҳоро мисол барои ёрдами шумо мегем бародаро рост ака
худованд нигаҳбонтон. Иншолло ака бо хай вақт ёфт, бо ҳамин пеши масҷида будем, дидем ака дар намоз дидем, омадем гуфтем ака хай биё як интервю боша ё ки як мақсад атфе бите ки бисёр бардор апо савол доданд, акам хайрат розӣ шид, омадем ҳамин видеоро кардем барои шумо. Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон. Бародарое ки ҳастен, илтимос дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, дар ҳаққи тамоми мардими муслимон дуогӯ бошед ки то ҳар чӣ зудтар мақсад ободию ободкорӣ шававу мақсад мардими тоҷики моз нав айхо хестестай. илтимос мекунем якдигара дастгирӣ карда, якдигара ёрдам карда, хоҳ апа боша, хоҳ ака боша, якдигара дастгирӣ карда мақсад ҷои кори хуби ва бисёри апоира ман дидем мақсад қобилияти гапзании забони англисиву забони русӣ доранд. Кӯшиш кунед барои нафстон шида ёрдам карда, не мақсад аз барои Аллоҳ ёрдам карда, якдигара мақсад ёрдам карда ба қуллои баланд расем. Шояд мумкин ҳамин акай комил фаҳмид, имрӯз шумо да гуфт, шояд пагам мисол хай худоя рӯз накард дар пастӣ ма ғалтидем, яка мега ки бародар омадем қатиш эфир кардем, шояд дастгирӣ машава ва бо мо дастгири шумо мешавем, хеле якдигара дастгирӣ карда иншоалло ба қуллои баланд мерасем ва бародарое ки қобилияти мақсад фаҳмиштон камай, кӯшиш кунед дар тиктоку дар видео дар ҳама ҷо паҳн шидагай дуроем бисёртар гӯш кунем, бисёртар маълумотҳои пурра гирен ва саволое ки доданен як бор ҳамун савола хитон датиен ки мисол мақсадтон чиай ва чӣ савола мехоҳем битен, ҳамонро якта обши ҷамъ кардаву як саволи кӯтоҳи пурмазмун тиен. Иншолло кӯшиш мекунем ки хоҳ ман бошам, хоҳ ака бошем, дар эфир бошем, дар ҳар куҷое ки набошем, дар саволои шумо ҷавоб медиҳем ба шарте ки мо ҳамон чиза бидонему битонем ва саволое ки мисол мо надода бошем, саволоро мисол ҷавобошо надода бошем, саволое буд ки мо ҳам саволоро шумо да нагуфтем, мақсад ҷавобшо ака нагуфт, метавонед ки дар ҳамин комментарий бинависен. Иншолло кӯшиш мекунем ман бошам ё ака ма бодохӯдаш ягон вақт бекор шид, дар ҳамун саволотон ҷавоб додан мегиранд. Худованд ҳаматона нигаҳбон, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед.